ҳамдиёрони азиз, дар шаҳри Самарқанд аз куҷои ҳоҷи бобо фаҳмидиян, як номашонро намедонам, ҳамин кас ки ман омадем занг задан Собирҷоне ки хеста гирифта мебиёри меҳмона. Ман гуфтам ин кӣ бошад, хеста омадем. Ва баъд фаҳмидам ки ин кас ман писта харидагӣ будем 10 дона ҳамин баҳор. Мана пистаҳо ҳозир нишон метам пистаҳо шумо ба. Ман он тараф хайбет гузарам. Ман ин пистаҳое ки аз ман харидорӣ кардагӣ будам. Нашунамо дорад. Хай. Нашунамои пистаҳошон хеле хуб аст. 10 та писта буд, як 2 та ё 3 таш нагирифтагӣ. Дига ҳамаш гирифтааст пистаҳошон. вақтон ҳамҷо омадам, кадом хоҷагӣ мерам, эй Искандарака салом алейкум, эй Искандарака салом алейкум. Ҳамҷода мешинохтем мо тоҷикояи тоҷикистониёя. ҳоҷи бобо, аз 10 таш 2 таш ё ки 3 таш нагирифтагӣ? Як 4 таш нагирифтааст? кадомиш пайванд мекунад Собирака? инам пайвандаш нагирифтааст, поён гирифта шуд, пайванд мекунад. хай ҳамдиёрони азиз, мана ин хел бо ҳоҷи бобо аз ким куҷо мана иҷозат ки биём. дар панои худо бошед. ҳозир ҳоҷи бобо бинед, мана ҳавзои оби қатрагиш, ҳоле дар бораи ин оби қатрагӣ ман алоҳида вай мекунам. Чӣ мегӯям? Навор мекунам, ба шумо нишон медиҳам.